меҳрӯз тоиров сардори зершӯъбаи комиссарияти ҳарбии ноҳияи фархор бо иттиҳоми гирифтани беш аз 5000 сомонӣ ва барои таҳияи билети ҳарбӣ ба яксокини ин ноҳия боздошт шудааст. мақомоти аҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон гуфтанд, ки меҳрӯз тоиров 10 апрел ҳангоми гирифтани ин миқдор пул ба даст афтод. Як манбаъ дар Оҷонси зидди фасод рӯзи 11 апрел ба радиозодӣ гуфт, ки меҳрӯз тоиров қасд дошт ин шаҳрвандро ғайри қобили қабули хидмати низомӣ эътироф карда барояш билет бидиҳад. Ин манбаъ гуфт, ки ҳоло нисбати меҳрӯз тоиров сардори зершӯъбаи комиссарияти ҳарбии ноҳияи фархор бо моддаи 247 яъне қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. дар ҳоле ки ин масъули комиссарияти ҳарбӣ дар боздошт асту ба суоли тафтишот посух медиҳад, маълум нест, ки мавқеи худи ӯ ба ин қазия чист ва то куҷо худро гунаҳгор эътироф мекунад. ин бори аввал нест, ки кормандони комиссариятҳои минтақаи Кӯлоб ҳангоми гирифтани пора аз сӯи Оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия боздошт мешаванд. моҳи январи соли равон Рустам Бурҳонов, сардори комиссарияти ҳарбии минтақаи Кӯлоб, бо иттиҳоми гирифтани беш аз $300 пора барои таҳияи билети ҳарбӣ ба як сокини ин минтақа боздошт шуда буд. меҳрӯз тоиров, сардори зершӯъбаи комиссарияти ҳарбии ноҳияи фархор, дар ҳоле бо иттиҳоми қаллобӣ ва омода кардани билети ҳарбӣ аз сӯи Оҷонсии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия боздошт шуд, ки дар Тоҷикистон маъракаи даъвати навазкарон ҷараён дорад. коршиносон мегӯянд, ки чунин амалҳои коррупсионӣ ва боздоштани аксари ҷавонони доро боис ба дилсард шудани дигар ҷавонон мешавад.